Ассаламу алейкум, дорогие друзья, леди и джентльмены. Ирӯз чақчақҳои мо барои нашод батли 10 ба 1 мерава. Хайна мо ждат кардем, гуфтем 10 нафара ҷамъ кунем, 10 нафар ҷамъ нашид. Я барбартон менавистем, занг мезадем ки кай меша батл, кай меша. Бояд комментарий безеба нависта будем, ты нависта буди ку? Ма хондум. Я комментарий дигам нависта будем. Барои ҳамон гуфтем бачаҳо ҳамин батла 10 ба 1 накунему, 7 ба 1 кунем. Ҳамин батли 10 ба 1 дар ҷонам зад бувар ки барои чӣ ки одамо ҷамъ нашиданд. Бисёр одамо занг мезаданд аз дигар шаҳрҳо роҳӣ мекарданд видео, мардак барои хонда наметонистанд. Барои ҳамин хел гуфтум ки ҳамира 10 ба 1 неву 7 ба 1 бикунем. 7 кас тапа тайёр астай ки ҳамин эминбира ку ба фикрам ки намедонам чӣ кор мекунад. Ака ҳамаш мега эминби ғамзадай. Ака ӯ нигеро будиан или ба афғоно будиан против. Ака и одам намедонам чӣ мешавад некем. Хай мо рӯз эминбира фарёд кардем ки ҳамин маслиҳата чахчах кунем, ҳамин одам 10 ба 1 не 7 ба 1 дар розӣ мешида боша намешида боша. Ҳозир эминбира мепурсем. Ассалому алейкум эминбиҷон, ҳазор раҳмат ки омадӣ. Нашод ҳамо батл ки бояд 10 кас ҷамъ мешид, хайна 10 кас ҷамъ нашид, 7 кас тапа тайёрай. ҳаморо мегӯем ки мо бизгаронем. Барои чи як барбар мухлисо тамид, мухлисои худат мара менавистанд, занг мезаданд, мегуфтанд ки кай мешава. Ҳамина чӣ гуфтани? Хай 10 кас ҷамъ нашид, 7 кас шидагай, ма 7 каси оҷи ҳамин меканан мепард. гримбит мекунанд да. Хай салом алейкум бародаро, одамое ки тамошо дорен. Рости гап марам бисёр мепурсанд ака дар сайтҳо, дар любой ҷо ягон промои эфир мекунам, мегӯянд ки бача батли 10 ба 1 чӣ шид. Хай аз сабабе ки дар шаҳри Санкт Петербург набудани 10 нафар, ака 7 нафар ҷамъ кардиян, ёфтиян мақсад бо 7 нафари сахт 7 ба 1 карда будем. Бояд тайдига мекунем, агар не ҳеҷ гап надораст, ҳами главни батла бигзаронем, штоби ки як до дувои шава. Акам 10 кас ҳамеши зур мешиду ба фикрам агар 10 кас ранги нимози 7 кас ҳастам ку ҳам хали мешид тра ба фикрам ки би хида доси ки медона охир ма чанд қажда ҳеҷ кор накардам, може дига хе мебиромса. Хак може 7 нафар чени ним нафар наметава охир. И хешам бачако мухлисои эмби диди чӣ мегӯяд? Хай амира хӯрда мери. Хай значит ҳамида розӣ ҳастӣ, што биками мешава сами батла бигзара штои бачако бисёр баҷ ждат кардестан. Сами главни батла бигзаронем 100%. Баъд чӣ мекунӣ ака нашод судя пудя чӣ фикр кардӣ ё ира дар пресс-конференсия бишнем чахчах? Мегӯям пресс-конференсияда бишнем чахчах кунем, хуб нест? Мешава хай бачако қатъиян ябора бишинем. Мининиё бароям бифаҳмем. Ба ҳамо эмби например чӣ хел бугум? Батл зур мегзара? Ҳамид намедонам. Ман мефора кардам бишинем. Ман мефора бишинем ки ҳамин кайф кунем калян дар пеш. Я Red Bull дига. Ҳамин калян дар пеш киштоби кайф кунем. Акин то што ма кайф кунем, кадоме ки мебиён мухлисои то мебиён, одамои берун мебиён. Хай тамо одамо штоби ки биён ҳамо времашона зиря сарф накунанд. Не, я хелиш мекунем ки хай бачакое ки батли ма ралик да омада буданд, чӣ хеле ки медонанд, девонаи бад гузашта буд. Агар вай одамо падвадид накунанд амо 7 нафар, иншоаллоҳ ки ма девона мекунам айхима. Ма барои чиз як моҳ кор намекунам, хов мерам андеву. Текстора аю телефоневу ҳами чиста аз ёд бобоги аввал минус хати баъд версус. Баъд ҳамин видеое ки ин недавно ду тафри дидем ҳамон шеро чӣ хел гишнанд. Реп хондиам бо. Дидия? Сапернико да гуфтанем ки бачаако хай и шовай и батлай. Ма валлоҳ биё беқасам, бе ягон намуд қасам, ма ягон тайтида бадӣ надорам. Оли бисёрита намешиносам, ягон татай хеле шумбиниам надорам. Мақсади шумбинирам надорам. Ма хеле патсанд нестам дар ҳаёт. Кадомит ки канал ютуб дорен, инстаграм дорен, ҳама сообществои ма, ҳама сторисои ма шумо дар бепл бе ягон чӣ ма дароӣ кунем, ман мегирам мемонам, ами чӣ репи мехонен, ма шумо реклама мекунам то рӯзи батла, чӣ видео мекунен нашод ма, ами видеои баақлона, мисол ами гапҳои взрослӣ
ма любой видеотона реклама мекунам, ҳами хайпи, ҳами батла ма гуфта будам ҳами кора мекунам, мақсад ҳами чизай дасти ман як камо бешам набошад тарафи ман мисол тамошошон мекунам дастгирӣ мекунӣ мисол то ҳами батл гузаштанам может ягон аудиторияи муайяни хичона ташкил кунанд ман метавонам ки ҳами кора барои ҳавайёра бикунам ака мисол хай медонем подписчикои ман может хондан ягон таш даваё маъқул мешавад мисол подписатсияш мекунанд далши бош бо дастгириш мекунанд инам хеле тема саперникода ҳами қадар гап гуфтанем ба гуфтанем ки илтимос агар гапи мара бигирен я минуси зур заказ кунен акай баха пулаша бития я минуси зур заказ кунен намедонам чанд минут амо 7 нафар да я минус бизанен нами якм рам боло ба боло ака ами яташ бухона бо диемгиш будро яташ будро бо дием ами футбол айко ака бота футбол зур мефами ами тупа гирифти тоха хидм бугуй брам гол бизанам наметони ака ва ё агар ҳар яташ отдельный минус кунан хидм бугум бига ки хидм я он гапои тениш бугум вай наметова уже да уҷада у атмосфера наметова вақти ман мегирифтам микрофона тамом фаҳмиди ака вай мурд капчапи ё там вообще не хеле ростаки ман совет метем ки как никак хай дами дурун чанд солем ҳами я минуса бигиранд 7 нафаре ко хеле яташ мехона 4 хат ята дигаш мега эй оли бес короче не шахершон я бор эй шон чхели не гер мега ки медро ко хеле меша ки хеле бизанам будроем фамиди эй чи намеки чокада хеле ра хеле нагу бат твоя хеле совет дадеси ма мегум батл зур бигзара ка не ё и так айте чха да хун ты ташнам ак чиста да батл хеле да берун неву ами батл зур бигзара ма жилен дорум ака хоиш дорум ки батл ма балки одам буган ки ты совет шунодиси яке од мардум буга ки эмби натунеси и хафкас тра локо пуска чи мега хафига локо пуска ко о майле зур хонане ки авшан би короче чи меган о бакана нохи бутонам бизанан нохи ма то ахид уверен ки ҳеҷ шада пештвали бовар ка хай ки меган он каса ни дастойни мисол не я имею в виду даме реп то что ҳеҷ шана не ҳастам бахчона ҳастан как мефаҳмам я хелша медонам уже мефаҳмам уже гап корое мекунанд ки мумкин я хелша мада зуртар бикуна охе не ки вай кадан дига чизай падават кадан дига чизай фаҳмиди ка яхе одам зурай вай падават кадан наметонам ами гапайку хеле тарзи гуфтан дора ами репайку хондан дора главни зур текст нависондан дар кор нест ка главни текст ах зур хонданай вақте ки зур хондан ёд гирифти баъд падават бояд кунӣ инам хеле совет метем ки я минус да якм раунд инам бизане боло ба боло ит сар куне биен бо ит ам хеле ку натури зур мегзара ака ба худо ана баъди вай хай ба версус мекунем бо диюм раунда хай бо да хай да уҷа чағчақ мекунем ами недавно я видео кардем я ҳафта пеш ба чанд қабл фрида бидам видеора даму видео гуфтан ки короче типа ами ака аламзада меган шумора или ғамзада ма универсалум неки ака чхели ака универсал ака ами любой нигерша биё ранги нигериш мехонум ака ошиқишам ранги ошиқиё мехонум ака ту вообще дига бутай вақт додӣ хай ман наметонам бейна батл када метонам андеграунд хонда метонам авғонода кора дорам аммо андеграунд ма хонда метонам да гияка мисол читкау стилое ки мисол мекунем на батли ки охирон да када будем метонам ошиқишам хонда метонам и уже вайтай ошиқи хондан батл када метонам универсал намешавам ин чиз ханеки рост мегӣ ами чӣ коре ки вай метонам бо ма айвода боз чизои бо да палинтилниёша метонам бану шоу када метонам акит шоу ҳодиса тамоқ чун дарагла меёвар мехезан каси расатани ё банажир шоу када била кай баха қойлада шоу куни чиз чӣ меган хай ба ами шаман гуфт яне ками ака хай ҳами одамои ошиқора ами ҳамара ами бачакои авус тамошо мекунанд ами чӣ хел аки типа аку ман ая қишлоқму мега ки аку бачакои қишлоқиро тамошо мекунанд ҳами ошиқора ҳами да ту чӣ гуфтанӣ ина хай худат ба фикрам хай худа душанбе правильно ай клоума кама да душанбе калон да душанбе калон шудаги инаму ягон ҳамкурстай ҳамсинтай талабатай ҳани репои тра гӯш мегиранд ки душанбе будагиё баъд таму гапи шаманда чӣ гуфтанӣ комментария дакиё мегиранд
ай чилар ҳамрӯзи батл чах мекунем хати این گپا همه روز بطل میشه این گپا را اخته گفتنی که همه تو شما ҳамрӯзи батла бачако хехтон ҷавоб бутед аз ҳол якай бахаки اخه تو گفتنی که تو что типа ну не типа отомстить میکنی تو что шаман برای چی گفتی خیال شما якан нашуд қишлоқ гав занем ку ака ма ина аллоҳ да тори сара мефурам ки дар қишлоқ зиндагӣ кунем якумиш ма ай шаҳр безор шудагим ма мефура ки ягон замин дошта бошам хона кунам фаҳмиди ака ягон оғилат кунам фаҳмиди мирғ пирғ кунам менин ма кардиш харгӯш паргӯш саркӯш фаҳмиди иним хеле ҳаёт мада мефура фаҳмиди ака ягон магазинча пеш хона дошташ ки ҳами зиндагӣ табари фисиям хе мири рави не ки нашод қишлоқ бигирем ку и дунё худаш қишлоқ буда кай хеле бигирем и дунё пол ҳичи надошт ягон доми детажа надошт даже иро одамо каданам хеле қишлоқи ва шаҳрӣ ман медонам якҷо бро не ака ман намедонам ман ҳамаш хати ягам ба ман худум барои худум ки айму я деҳаюм барои аму просто шаман гуфт шуморо фақат аму одамои аму хали гӯш мекунам барои ами тасаввур дистам ки ти хай меги ки и гапа уже атамсид мекунӣ да реп мешава ака мешава инам аз сағира қишлоқиам хаузи ту ами например барои аму 7 нафара уна хай барои бачако 7 кас видео фрида будем 7 та видео фрида будем хай оварда будан ягон кусоки хеле хлеб ягон кусоки нун хай дар реп оварда медони чи ака ма уже тара фаҳмидам хеле ягон чи овардагишон барои ами бача барои 7 та или мақсад ки ма гуфтам ки ами то ҳами чиз маълум нашава ку хеле то ҳами чиз маълум нашава ҳичи наметони охи нависонда ман наметонам лишна ҳам чиз маълум шава ма гуфтам батл маълум шава ба мекунем ягон чи да ана ки баъди пресс-конференсия может ма ягон чи бинависем не ки ма яде чи фикр карда будам хеле идея ма фикр карда мегардам раҳ бара кинои ипман айдагӣ боши 10 ба 1 задагӣ ку дар як кинош медроя ма як 10 каса биёрем фаҳмиди ман хеле ягон строчкам ам хеле мешуд ки ман ранги ипман мезанам 10 ба 1 фаҳмиди ам хеле ки хая ки к сожалению наши 10 кас мешава ака бо ами 7 касшам нормалне сами главни батл де уна мегзара ам одамои зур бошан ши не на самом деле ки бешухи ман менависам ай дигар шаҳро ами ватсап дар телеграм дар рӯй мекардан хай акима ва ёро намегум ягом чиву якимиш ки хеле не конкрет набудан ба фикри ма димиш ки ба хеле наметонистан хонда да ами дази оператор дамадиташ дар рӯй кардам ами операторам дид акимо хмон репер нестему таҷа ма операторам гуфт баха ин намешава гуфт охи не ки ама 7 касе ки акимо вибрат кардагем ами 7 кас хеле сочни мощни диана он гавдеса мега тараф ямои ака не ма ти худ медони ман аз судиям мечам фақат бишнам кайф кунам мешава ака хеле одих ка ҳамон рӯз кайф ку фаҳмиди ака не ки ман то ҳамон рӯза ягон текст матда намехонам ягом чӣ нахон чи ами даже чӣ вақт хеле мегуфтӣ ҳечи охи таърифшон дорӣ охи не таърифшон дорӣ не ҳамун самниват мекунӣ не ҳамун рӯз просто биёй бишинӣ хеле нешина кайф кунӣ фаҳмидӣ штабити ма тара ҳичи нагӯям мисол хай чӣ хела рост мегӯям ҳамун рӯзам хеле штаби боши яки вау фаҳмидӣ ишам гапи дуруст хай агар не бачако намедонам и аки мухлисои мақсад тема ҳамин 7 нафар буд ман розиам ҳамин 7 нафарам сами главни батл бигзара 100%. Короче, розӣ, правильно? Хайна бачако, сами главни MB розӣ шид. Хай бачако, чӣ хеле хитон хай шинавиден, гӯш карден, тамошо карден. MB розӣ шид, дами 10 ба 1 не 7 ба 1 да. Бо ба фикри ман ки MB да бо хеле сабук меша. Да се каси дига лишни текст наменависа ба фикрам ки уже розияи одамам. барои ҳамин бачаҳко хай намедонам агар мо дар оҷа воима карда будем ки 10 ба 1 мекунем 10 ба 1 мекунем хай ҷамъ нашидан гуфти ҳамун гапҳо бахшиши зиёд не ки манам мехостем ки 10 кас шава не ки ҳам 7 кас шид сами главни ҳамин батламо мезгорем иншаллоҳ ҳафтаи дига уже пред-конференсия мекунем ҳафтаи дига мо уже пред-конференсия мекунем аниқш мекунем ки рӯзи батл кай мешава бачаҳко хай нагуфта намонум ассалому алайкум мир ва шумо дому бахов аз в гостях let's go